Ассалому алайкум Дустони Азиз ва тамошобини РАХШ ТЧ. Дустони Азиз, дар имрӯза навор 12 та мошинҳои арзон омода кардагим пешкаш шумо мекунем бардорон. Видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор мо дар видеои оянда пешкаш намекунам. Дӯстон, агар шумо ҳамин хеле мошини фурӯшӣ доред ки хона, замин, квартира бардорон мехоҳед реклама кунед, дар номерҳои имо, WhatsApp роика ё ба мо занг занед. Дӯстон, мо дар видеои оянда реклама мекунем. Курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 151 сомонию 70 дирам. Ай шумо хоҳиш мекунам ки видеонавори моро падилиса кунен, бошад наворо сар мекунем рафтем то охираш тамошо кунен, ай нархҳои мошинҳо бо хабар шавем. Якм мошини фурӯшӣ. Якм мошини фурӯшӣ мо дӯстон Opel Vectra I соли бароишаш 1994 сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. Объем мотори 8 литр простоя. Дӯстони азиз, коробка пайдаш механикай. Состояние мошин беҳтарин. Дӯстон, мошин задаги пӯшидагӣ надорад. Сабаби мошина фурӯхтанаш дӯстон, мошини ягон кафтезаги ҳайкра мошин дар хона хубай. Мошин бе ягон камбуди 1 сола ҳуҷҷат кардагай, балонош 50%. Ягон камбуди надорад. Бардорин азиз, хадабой дорад. Мошин дар ноҳияи Ёвон қарор дорад. Нархаш 25000 сомона бо кадоми харидори аниқай бо муомила мекунем гуфтага, яъне ки арзон мешавад. Дӯстон, рақамошон дар рӯи экрани шумо, дигар маълумоти пураша гирен. марҳамат. Мегзарем дӯстон ба деи мошини фурӯшӣ. Деи мошини фурӯшӣ мо дӯстон Opel Astra FI хачибека соли бароишаш 1995 сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. Объем мотори 6 литр, коробкаш механикай. Дӯстон, состояние мошин беҳтарин бардорон. Мошин ягон камбуди надорад гуфтага. Мошин дар ҳолати хуби техника, дигар маълумоти пураша бо телефон метиҳем. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 18000 сомона бардорин азиз. Ҳамин хачибека мебинен. нархаш 18000 сомона бо кадоми харидори аниқай гуфтага, бо муомила дора гуфтага, яъне бо арзон мешавад. рақамошон дар рӯи экрани шумо. дӯстон, кадомтон харидор бошанд, дигар маълумотша метавонен гиред. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшӣ мо дӯстон Daewoo Tico ки хеле ки шумо хоҳиш карда буден, соли бароиш 2001 дӯстон, сӯзишвориш бензини холия, мошин тоқа бензинка дигаштагиай. Объем мотори 1 литр, коробка передача механика, состояние мошин хубе бардорин азиз. мошин задаги пӯшидагӣ надорад. мошин 100% дар ҳолати хуби техника. ланҷро задаги пӯшидагӣ ягон варид надорад гуфтага соҳибаш, фақат бензинка дигаштагиай. ҳуҷҷатош 6 моҳи дига бардорин азиз, хадавои кардагиай. нархаш бардор 12000 сомона бо кадоми харидори аниқай гуфтага, бо арзон мешавад. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад бардорон. ногуфта намонад ки дӯстон, кадоми шумо агар ҳамин хеле мошини фурӯшӣ доред ки хона, замин, квартира, дар номерои ҳамин имо WhatsApp мо рӯй кунем бардорон. мо дар видеои оянда реклама мекунем. мо бошад наворо давом медиҳем рафтем. мегзарем дӯстон ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшӣ бардорон Mercedes Benz S-класс соли бароишаш 2007 бардорин азиз. ин мошина барои кор кардан, барои шаҳр бурдан мошинои созам бардорин азиз. сӯзишвориш бензини холияй. объем мотори 5 литр, коробкаш автомат аст. состояние мошин беҳтарин. дӯстон, мошин задаги пӯшидагӣ надорад. 1 сола ҳуҷҷат, тонировка, кондиционер, балоно, хадавои, задни камера, монитор, кожни салон дӯстон, ҳамаша дорад бардорин азиз. бе ягон расходаи мошин. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад бардорин азиз, дар пойтахт. нархаш 215000 сомона бо кадоми наличи агар хайдани бошад гуфтага, бо арзон мешавад. пробегш ҳам кам гаштага гуфтага соҳибаш. рақамошон дар рӯи экрани шумо. дӯстон, дигар маълумоти пураша гирен бардорон. огуфта намонад ки кадомтон агар дар канали мо обуна нашуда бошед, обуна шавем бардорон. мо як рӯза видеои нав мепартоем. лайкотон дар надорем, меҳнатоем барои шумо. панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшӣ бардорон ВАЗ 2112 молодёжни кардагай, соли бароишаш 2004 бардорин азиз. сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотори 6 простоя дӯстон, коробкаш механикай. ҳолати мошин беҳтарин дӯстон, мошин задаги пӯшидагӣ надорад. 9 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. тонировкаш 3 моҳи дига мондагиай. мотори 1.6 дӯстон, коробкаш 100%. системаи мошин ҳамаш нав кардагай, яъне ки ҳамаи чиша дорад, ягон камбуди надорад. дигар маълумотша мегирен. қарор дода шаҳри Душанбе. нархаш 20000 сомона бо кадоми харидори аниқай гуфтага, яъне ки бо арзон мекунем. свети раднои хушай бардорин азиз. мошин бе ягон камбудиай. рақамошо дар рӯи экрани шумо. маълумоти бештара метавонен ай ҳамин рақамҳо гирен. бошад наворона давом медиҳем. мегзарем бардорон ба шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшӣ бардорон Daewoo Nexia тюнинг кардагиай. полни худ мошин ҳамаҷоша алиш кардагиай. южни корейскай. 96 сола, свети раднои сафеда бардорин азиз. мошин фарои ксенин дорад. тонировка 1 сола, ҳуҷҷат 1 сола, кондиционер дорад, кор мекунад. коробкаш автомат дӯстон. объем мотори 6 литр.
мошин задагии пӯшидагӣ надорад дӯстони азиз. Монитор, задни камера, мултирул, ABS бародари азиз, мошин старт стоп, мошин обши короче центрозамок, электропакет ҳамаш кор ба сигнализатсия, мошин полни ход ҳамаша айсар кардага бародари азиз. Хадавои нав карда кожини салон дорад, консоли ҳамаш кор мекунад. соҳибаш ягон ҷош кам дора, ҳамаша айсар кардага мега. қарор дод дар шаҳри Хучанд барои нархаш 47000 сомона. мошин варианти алиши ҳам дорад ва арзон ҳам мешавад. гуфтага кадоми харидори аниқай. рақамошон дар роҳи экрани шумо дӯстони азиз. кадом агар Nexia хар бошед метавонед дигар маълумоти пурраша гирем. бардори азиз марҳамат, мо бошад наворуна давом медиҳем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшӣ бардор Opel Astra F5 хачбека ДДР бардори азиз. хачбеки ДДР дорад, яъне ки 4 тане. соли бароишаш 1994 судисоиш бензин газ кор мекунад дӯстон. объем моториш 1.6 литр, коробкаш механикаи мошин 100% гуфтага соҳиб ягон камбудӣ надорад. ҳуҷҷат 1 сола кардага, хадавой дорад, задагии пӯшидагӣ надорад. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 19000 сомона бардори азиз. бо кадоми харидори аниқай гуфтага бо арзон мекунад бардори азиз. рақамошон дар роҳи экрани шумо дӯстон. кадом агар харидани бошен хачбеки ДДР молодёжния спортивния метавонед аями рақаму дигар маълумоти пуррашагире марҳама. ҳаштум мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz C-класс дӯстони азиз, сечка, соли бароишаш 1999. судишориш бензини холия бардори азиз. мошин тоқа бензинка дигаштагиай. объем моториш 1.8 литр, коробкаш механикаи системи мошин хуба бардори азиз. мошин умуман задагии пӯшидагӣ надорад, чашкош варид надорад бардори азиз. мошин тоза ҳай гуфтага соҳибаш ай вагониай. свети радной серебристай бардор ҳамин хелай. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 58000 сомона бо кадоми харидори аниқай бо арзон мекунад, яъне ки муомилаи хуб дорад бардори азиз. марҳамат, мошина бинем бардори азиз. бо кадом метавонед харидор бошен, занг занен, дигар маълумоти пурраша гиред. марҳамат. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯшӣ дӯстон ваз 2106 бардорон хоҳиш карда буданд, арзонша ёфтем. соли бароишаш 1998. судисториш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 1.6 литр, коробкаш механикаи системи мошин хубай дӯстон. мошин дар ҳолати хуби техника 1 сола ҳуҷҷат дорад. дигар маълумоти пурраша бо телефон мегирем дӯстон. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 6800 сомона бо кадоми харидори аниқай гуфтага биен. мошин дар пеши капот бо савдо мекунад гуфтага соҳибаш. рақамошон дар роҳи экрани шумо дӯстон. дигар маълумоти пурраша метавонед аз ҳамин рақамҳо гирем. даҳум мошини фурӯшӣ. ваз 2101 дӯстон. свети радной сирхай, соли бароишаш 1978. судишориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 0.4 литр, коробкаш механикаи, коробкаш 5 тагай дӯстон. мошин задагии пӯшидагӣ надорад соҳибаш гуфтага. мошин дар ҳолати хуби техникаи хадавой кардага балалош миёнад дӯстон. дигар маълумоти пурраша мегирен. мошин дар ноҳияи нуробод қарор дорад. нархаш 10000 сомона бо кадоми харидори аниқай гуфтага бо арзон мекунем гуфтага соҳибаш. ва варианти алиши ҳам дорад дӯстон. ягон варианти алиши дошта бошед метавонед дар ҳамин рақамҳо занг зада пешниҳод кунед дӯстон. марҳамат, мо бошад наворуна давом медиҳем бардори азиз. лайкотона дареғ надорен. чӣ мошине ки даракора дар комментира хушрӯ карда нависем бардори. мо дар видеои оянда кӯшиш мекунем ки пешкаштон кунем мошини гуфтагитона. 11 мошини фурӯшӣ. 11 мошини фурӯшӣ бардор ятага ваз 2101 молодёжния, соли бароишаш 1973. судишориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 1.6 литр, коробкаш механикаи дӯстон. системи мошин хубай мошин бе ягон камбудия, хадавой дорад, баланош қариб 9 дӯстон. дигар маълумотша мегирен. мошин варианти алиши ҳам дорад гуфтага. ягон 07 боша ёки 99 ёки 06 09 ҳамин хел мошино кати алиш мекунем. болоиш хай бо маслиҳат мекунем гуфтага соҳибаш. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 7000 сомона дӯстон. бо арзонам мешавад, ҳам алиши ҳам мешавад гуфтагим. чӣ хеле гуфтум номбар кардам. рақамошон дар роҳи экрани шумо дӯстон. агар харидор бошен дигар маълумоти пурраша ҳамин рақамҳо гиред. марҳамат. 12 мошини фурӯшӣ. 12 мошини фурӯшӣ дӯстон ваз 2115. чӣ хеле ки шумо хоҳиш карда будед дӯстон. нархи арзонша ёфтем. соли бароишаш 2004 бардори азиз. судишориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 1.6 литр, коробкаш механикаи системи мошин беҳтарин бардори. мошин задагии пӯшидагӣ надорад, сирошна сум дар кор рафтага. ба ҳамин хотир мефурӯшофтага мошина. мошин 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, хадавой дорад, балонош
70% дӯстон. Мошин савдо мешавад. Гуфтага дар пеши капот бо далши гап мезанем. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 12500 сомон аст. кадоми харидори аниқа гуфтага бо яъне муомилаи хуб дорад бардони азиз. рақамошон дар рӯи экрани шумо аст дӯстон. Дигар маълумоти пурраша гирем бардони азиз. ин буд 12 мошини фурӯши бардони азиз. дар комментария нависед чӣ хел мошинҳо дар кор аст. мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. то видеои оянда худони нигҳбони ҳамаи шумо.